Ассалому алайкум. Ин дарси дуюми мо дар курси асосҳои веб дизайн мебошад. Дар ин дарс мо рӯйхатҳо ва атрибутҳо ва каме ҳам бошад дар бораи тегҳо суҳбат мекунем. Хуб, нақшаи имрӯзаи дарс мешавад маълумот дар бораи тегҳо, рӯйхати ба тартиб оварда нашуда, рӯйхати ба тартиб оварда шуда ва рӯйхати муайянкунӣ ва инчунин маълумот дар бораи атрибутҳо дода мешавад. Хуб, дар дарси гузашта мо каме ҳам бошад дар бораи тегҳои стандартӣ ва чӣ тавр сохтани якумин файли бо формати HTML маълумот гирифта будем. Хуб, имрӯз бошад маълумот каме ҳам бошад дар бораи тегҳо ва дар бораи рӯйхатҳо мегзарем. Хуб, мегзарем ба Visual Studio Code ё ки Notepad++ ё ки ягон редактори дигар, кадом редакторе ки дар компютери шумо ҳаст, мекушоем ҳамон редактора. Хуб, ман тавсия медиҳам ки обичный блокнот истифода баред ё ки Notepad++ истифода баред барои нафароне ки аллакай мисол ҳамин курс хондаистен, чуба ки дар ин курсое ки ман дар гузашта дидам беҳад оддӣ мебошанд ва барои ҳамон нафароне ҳастанд ки дар бораи HTML, CSS, JavaScript маълумот надоранд. Дар Visual Studio Code подсказкаҳо бисёр аст. Албатта подсказкаҳо барои нафароне ки ягон тасаввурот надоранд дар HTML ва CSS камтар тарафи минусаш мебошад, яъне хуб нест шумо як бор дар Notepad++ ё ки обичный блокнот тегҳоро ҳамаша нависед, худотон нависед 100%, чтобы азёд шавад дар майнаи сари шумо. Баъди ёд гирифтани ҳама чиз Visual Studio Code мегзаред. Дар Visual Studio Code подсказкаҳо бисёр ҳастанд. Танҳо як ҳарфи аввалаш менависед, дасташи худаш ёфта метиҳад. Яъне барои одамое ки аллакай тасаввурот доранд ё кор карда метавонанд, Visual Studio Code беҳтарин чӣ мебошад. Хуб, месозем файли нав. Ман аввал папкаро кушом. Дар дарси гузашта дар диски D якта папка сохта будем. Ҳозир мебинем папкаи дарсҳо буд ба фикрам. Дарсҳои веб разработчикӣ мана. Хуб, мана файла кушодем. мо дар дарси гузашта код ба кодҳои стандартӣ шинос шуда будем. Дар ин дарс мисол дигар чиёро мебинем. Ман ҳамина хуб кодҳои стандартиро копировать карда дар инҷо вставит мекунам ва сохраниташ мекунам. Дарси 1 мешавад дарси 2. Сохранит бо формати HTML ҳатман мешавад lesson 2, яъне дарси 2 мешавад. Дарси 2. хуб, анакнун маълумот дар бораи тегҳо. Хуб, тег гуфта чиро мефаҳмонанд? Тег ҳамон қисми барнома мебошад ки ҳамаи элементҳое ки дар экрани компютер барои мо намоиш дода мешаванд дар дохили ҳамон тег гузошта мешаванд. Мисол тег баъд дар экрани компютер маълумотҳо мешаванд як чанд намуд. Мисол сатри мешавад, текст мешавад, расм мешавад, звук мешавад ва дигар файлҳо мешаванд. Ҳамин тегҳо, ҳамин маълумотҳо ҳар якта ба худаш мисол теги махсус дорад. Нигоҳ кунед, мисол ман менависам теги боди ҳаст. Теги боди барои боди гуфта худаш асосан бадан мешавад. Ҳамаи чизе ки дар рӯи экран намоиш дода мешавад ба ғайр аз тайтл дар дохили теги боди навишта мешавад. Нигоҳ кунед, мисол ман барои текст навистан ягон тег дар кор аст ки теги махсус барои текст ҳаст. Теги махсус барои тег теги p ҳаст. Дар дохили теги p ман мисол менависам ки рӯйхатҳо. Нигоҳ кунед, мана рӯйхатҳо шуд. Як бор сохранид мекунем файл, save ва дар браузер кушода мебинем ҳамин чиро ки чӣ хел намоиш дода мешавад.
хуб дарсҳои веб-разработчи код дарси 2 мана lesson 2 ҳаст аллакай. мана нигоҳ кунед, рӯйхатҳо нависӣ дар ҳақиқат тексти оддӣ мебошад. хуб анакнун бо ҳаст сарлавҳа ва ям сарлавҳа ҳаст, ҳамчу текст ҳаст, лекин каме ҳам бошад дар обични текст фарқ мекунад. барои хотири сарлавҳа ҳаст боз теги мисол ба худаш хос ҳаст, тег ҳаст аз h1 то h1 то h6 ҳаст. мисол нигоҳ кунед, менависем h1 менависем сарлавҳа 1 сахранид мекунем, браузер обновид мекунем. мана чихелек дисоед аллакай сарлавҳа шуд. дидед h1 аллакай дар p як гала фарқият дорад. p менависад ҳамчу тексти оддӣ h1 бошад, сарлав камтар калон карда жирни карда менависад. ҳамин бо ҳаст. мисол ин h1 шуд, бо ҳаст мисол h2 менависем сарлавҳаи 2. сахрин карда дар браузер дидам боз хурдтар аст. ин то h1 h2 h6 то h6 ҳаст. тамом. ман копировать карда вставид кунам. h2 шуд, мани мешавад h2 h3 сарлавҳаи 3 мисол ин мешавад h4 сарлавҳаи 4. хуб мешавад h5 сарлавҳаи 5 ва мешавад h6 сарлавҳаи 6. хуб обновид карда мебинем фарқиятошон дар чӣ ҳаст. мана чихелек дистодед сарлавҳа ҳаҷмаша хурд кард ва жирни кард. албатта мешавад мо метавонем бо ёрии теги p махсус хосиятҳо монда ина жирни кунем ва ҳуруфаша калон кунем дар истифода бо методи text size қатӣ. лекин h1 то h6 махсус барои сарлавҳа пешниҳод карда шудагияд. беҳтар мешавад ки аз h1 то h6 истифода барем дар сарлавҳаҳо. хуб ино буданд сарлавҳаҳо ва истифода бурдем теги p рӯйхатҳо. мисол менависем, нигоҳ кунед, инҷанда истифода барем агар h3 p3 h3 инҷана h3 мебинем ки чӣ хеле номоиш дода мешавад. обновид рӯйхатҳо шуд. инҷа истифода мебарем теги p. хуб p. хуб ман мисол менависам ки барои хотири теги p ра истифода бурдан дар html. хуб барои сохтани рӯйхатҳо барои сохтани рӯйхат тегҳои махсус пешбинӣ шудааст. мисол менависем се намуди тегҳо, се намуди рӯйхатро дар HTML сохтан мумкин аст. се намуди рӯйхатро дар HTML сохтан мумкин аст. мана ду нуқта мегузорем ва сахранид карда мебинем. нигоҳ кунед, нависагия дар HTML барои сохтани рӯйхат тегҳои махсус пешбинӣ шудааст. се намуди рӯйхатро дар HTML сохтан мумкин аст. аллакай ин обични текст шуд p қатӣ, ин h3 қатӣ сарлавҳа шуд. фарқияташ як гала ҳаст. хуб боз барои аз як сатр ба сатри нав гузаштан ҳаст теги br. теги br
теги пӯшида мебошад. мисол кушодашавӣ дорад ва пӯшидашавӣ надорад. инҷа нигоҳ кунед, мо истифода бурдем h3 ҳам кушодем ҳам пӯшидем, теги p ҳам кушодем ҳам пӯшидем. теги br анакнун теги пӯшида аст. Инҳоро тегҳои кушода меноманд. ҳам кушода мешавад, ҳам пӯшида. теги пӯшида бошад танҳо кушода мешавад, пӯшида не. нигоҳ кунед, мисол мо менависем дар html барои сохтани рӯйхат тегҳои махсус пешбинӣ шуда аст ва се намуди рӯйхатро дар html сохтан мумкин аст. бояд дар қатори нав навишта шавад. барои хотири ин хел навистан дар инҷа мегузорем br. хуб ҳаст теги br. не хато, ман пас баъди нуқта навистам br, дар нуқта часбӣ навистам барои ҳамон моқеъ шуд. теги br мондем, теги br намепӯшем, сахранид мекунем, мебинем чӣ хел намоиш дода мешавад дар браузер. хуб обновид, мана чӣ хеле дисоед ба қатори нав рафт. анакнун пас аз ин месозем рӯйхатҳоро. барои беҳтар шунавӣ теги h2 истифода барем. хуб анакнун рӯйхати ба тартиб оварда шударо менависем. аввал h3. хуб дар дохили теги h3 менависем рӯйхати ба тартиб оварда шуда. рӯйхати ба тартиб оварда шуда дар браузер мебинемаш. мана рӯйхати ба тартиб оварда шуда. пас аз ин менависем рӯйхатҳои ба тартиб оварда шуда. барои хотири истифода бурдани рӯйхатҳои ба тартиб оварда шуда ҳаст, мо аз ду тег истифода мебарем, теги all ва теги li. хуб теги all мекушоем. ol мана дар дохили теги ol боз ҳаст теги li. мана li. хуб анакнун дар дохили теги li менависем рӯйхати 1. хуб рӯйхати 1 боз копировать карда сайт накунам, менависам рӯйхати 2 ва мешавад рӯйхати 3. ва боз рӯйхати 4. хуб сахранид карда мебинем ки чӣ хел намуди рӯйхат нишон медиҳад. мана 1 рӯйхати 1, 2 рӯйхати 2, рӯйхати 3, рӯйхати 4. яъне инҳо рӯйхатҳои ба тартиб оварда шуда номида мешавад. нигоҳ кунед ба тартиб, яъне аз 1, 2, 3, 4, 5 ҳама хел навишта рафтан мегирад. ин буд тарзи истифодаи рӯйхати ба тартиб оварда шуда. хуб ҳастанд ки бо рӯйхатҳои ба тартиб оварда нашуда. хуб тегҳои ба ман копировать кунам барои памят нашудан. берун да ставид мекунам ва рӯйхати ба тартиб оварда нашуда менависам. нашуда сахранид. обновид, ман рӯйхати ба тартиб оварда нашуда. рӯйхати аки барои хотири истифодаи ин ҳаст теги ul. нигоҳ ман ин рӯйхата копировать мекунам, ставид мекунам. пас аз ин ба ҷои ol менависем ul. мана инҷора мешавад ul. сахранид мекунем, мебинем. мана обновид. нигоҳ кунед рӯйхатҳо аллакай ба тартиб нестанд. 1 шуд, 2 шуд, 3 шуд, 4. лекин дар ин тараф ман хел рақамгузорӣ карда шудагӣ нест. аз ҳамин сабаб мисол фарқияти инҳоро яктиша рӯйхати ба тартиб оварда шуда мегӯям ва дигараша рӯйхатҳои ба тартиб оварда нашуда. ва боз ҳаст сеюм намуди рӯйхат, рӯйхати муайянкунӣ номида мешавад, ки мо дар ин рӯйхат метавонем муайян кунем. мисол ба ҷои
یعنی سردافه ما اینجا می نویسیم یکم 10 تا رویخط میفرود، در پس از دهمش می نویسیم مثال پس از این یگان رویخط دیگه صرف میشد گفته می نویسیم و رویخط دیگر را پایان دوای نوشته میریم. در انیقترش در عملیه نشوندی هم بهتر است. نگاه کنید. خب من استرینس را کپی رو کرده استفاده میکنم برای فهم شدنش. رویخطی معین کنیم میشد. من روی خطی معین کنیم. پس از روی خطی معین کنیم می نویسیم ما هست تگ DL. تگ DL برای استفاده روی خطی معین کنی خدمت می رساند. خب می نویسیم DL. در داخل تگ DL مثال روی خط یکم می نویسیم DT. در داخل تگ DT من تگ DT هست می نویسیم روی خط یک. خیلی مثال من راست نویسم ما در این روی خط استفاده روی خطی معین کنی را استفاده برده استاده‌ایم. خیلی شد. سخرین کرده میبینیم که چی خیلی نمایش میدهد. من روی خطی معین کنیم ما در این روی خط استفاده همین را گفته نوشتیم. خوب انکن ما چی فهمیم که در حقیقت روی خطی معین کنی است. می نویسیم نگاه کنیم ما در این روی خط استفاده میبریم نوشتیم پایان در این هست تگی DD. نگاه کنید تگی DD حال من میفهمم چی باید میکند چی خدمت میرساند. در تگ DD ما مثال کتابو را میبینید نویس فرامدی خلاصه هست با مثال مقدمه هست یا که توصیف است یا یگان چیز دیگه معایده کرده فهموندگی است. ما را در تگ DD برای خاطر همین چیزا را نوشتن استفاده میشه. مثال میگیریم توصیف یک. توصیف یک شد. خب این اگر باشد توصیف خود موضوع من کپی روید در پایان با تگ DT بازم توصیف میتیم استوید سخرانی میکنیم میبینیم اب نوید من توصیف یک دیگه در کجا نوشتگی است. مثال برای خوشرو شدنش ما میتوانیم از تگ BR استفاده بریم یا که دیگر اینجا مثال می نویسیم BR من BR. خب این توصیف یک در باره مثال توصیف یک می نویسیم استوید سخرانید اب نوید میکنیم. من نگاه کنید توصیف یک معلومات درباره توصیف یکم با توصیف دو میشن معلومات درباره توصیف دوم گفته رفتن میگیریم. خب این بود معلومات درباره سه نمود روی خط معین کنی روی خطی به ترتیب آورده شده و روی خطی به ترتیب آورده نشده. خوب بغیر از اینها با هست اتریبوت ها. خوب اتریبوت برای چی خدمت میرساند؟ اتریبوت ها در HTML یگان خاصیت تگ رو معین میکنند. بعضی از اتریبوت ها عمومی میباشند. مثلا اتریبوت ID برای ساختن اسلوب یا اینکه برای جستجوی الیمنت ها هنگام استفاده جاوا اسکریپت لازم میباشند. اتریبوت ID و دیگر اتریبوت های عمومی را ما مخصوص استفاده میبریم در HTML برای یافتن مثال الیمنت ها یا کار با الیمنت ها با یاری زبان برنامه‌سازی جاوا اسکریپت. ما که طرف بک‌اند خونساده ما زیر زبان جاوا به حد بسیار در کار میشد برای ما. خوب استفاده اتریبوت میبینیم هست مثال تگ لی هست من استفاده اتریبوت ها نویسم. اگر یکونجا نفهمو شود نویسید من حتما این فایل در تلگرام میپرتم درآمده اسکچت کرده میگیرید. مثال من اینجا مینویسم استفاده اتریبوت ها استفاده اتریبوت ها
мана истифодаи атрибутҳо. хуб инҷода месозем якта рӯйхат. мисол ол хати рӯйхат месозем. ол ва барои хотири атрибута истифода бурдан дар дохили ол ҳангоми кушодашавӣ менависем type. нигоҳ кунед, ин намуди атрибутҳо мебошад. мисол ая гирем, агар ай дар дохили менависем li атрибути як боз мешавад атрибути 2 ва мешавад атрибути 3. мисол атрибути 3 сохранить карда мебинем атрибути i чӣ вазифаро иҷро мекунад. абнавид ва нигоҳ кунед истифодаи атрибутҳо рақамгузорӣ карда шуд аллакай ба рақам неву ба мисол рақамҳои римиқатӣ. нигоҳ кунед мо дар ин боло б атрибути i сохта будем. мисол просто 1 2 3 4 гуфта бурафт. дар инҷа бошад бо ёрии атрибути i мо тавонистем мисол рақамҳои римиқатӣ рақамгузорӣ кунем рӯйхата. хуб боз ҳаст мисол дигар намуди атрибутҳо низ ҳаст. мисол ман копировать карда вставид мекунам. мисол дар ҷои i мо метавонем 1 2 3 монем ёки a монем ёки i хурд монем. мисол мана i хурд монем, агар ҳарфҳои хурдхати ба фикрам менависад. мана сета i бурафсодасан. хуб боз як теда копировать карда вставид мекунем. мебинем ку чӣ хел нишон метиҳад барои хотири фаҳмо шуданаш. абнавид мана рақамҳои рими аллакай ба ҳарфи хурд навишта шусодиянд. хуб ҳаст бо мисол аз рақам истифода намебарем. мисол як нуқтаче гирда монда буде мо ҳамин нуқтаи нигоҳ кунем. ин нуқтаи гирда монда ҳамин нуқтаи мисол 4 мекунем. барои хотири ин истифода мебарем type атрибути scar. нигоҳ кунед як бор сохранить карда мебинем. хуб ин буд дарси имрӯзии мо дар бораи сарлавҳа рӯйхати ба тартиб оварда шуда ба тартиб наоварда шуда рӯйхати муайянкунӣ ва истифодаи атрибутҳо. мо дар ин дарс мисол ҳамаи хел чизҳоро дида буромадем. бинен агар ягон ҷой нофаҳмо шуд нависен. худо хоҳад ман фаҳм мекунам. бинен агар ягон ҷой нофаҳмо шуд нависен ёки занг занед. худо хоҳад ман фаҳмонда медиҳам. ва вазифаи хонагии имрӯза сарлавҳа месозед. сарлавҳа месозед теги пира истифода мебаред. хулос ҳамин страницае ки ман сохтагӣ ҳастам ҳамин страницаро текстҳои дигар бошам майла, лекин ҳатман ман чизое ки истифода тегҳои истифода бурдагиро истифода бурда сурат гирифта партид. худо хоҳад мебинам. ман хайр то дарсҳои оянда.